салом бинандагони арҷманд. Дар чанд дақиқаи баъдӣ дар бораи сӯхтор дар бозори масъулаи сохтмонии Москав имзои қарордоди Чиху Тоҷикистон дар бораи истеҳсоли мошинҳои электронӣ дар Тоҷикистон, пешгирӣ аз қочоқи 55 килограмм маводи мухаддир дар сарҳади Тоҷикистону Ӯзбекистон, анҷоми бо муваффақияти амалиёти наҷоти 8 нафар аз ҷумла кӯдакон дар Покистон ки дар байни замину осмон дармонда буданд, гузориш медиҳем. Субҳи 23 август волии Одессаи Украина Олег Кипер дар шабакаи Телеграм навишт ки шаби гузашта дар давоми 3 соат дрон ва ё ҳавопаймоҳои бесарнишини Русия анборҳои ғалла ва инфрасохтори мулкиро ҳадаф қарор доданд. Ба қавли Кипер, 9 ҳавопаймои бесарнишини истеҳсоли Эрон хунсо карда шуд, вале дар ин байн муҷтамаи истеҳсол ва нигаҳдошти маҳсулот дар масоҳати 700 метри мураббаъ ба коми оташ рафт. Вазорати мудофиаи Русия изҳор намуд ки шаби гузашта Москав ҳадафи ҳамлаи 3 ҳавопаймои бидуни сарнишин қарор гирифт. Ба гуфтаи вазорат, низоми мудофиаи зидди ҳавои 2 дрон ё паҳподро сарнагун кард ва дрони сеюм зери фишори таҷҳизоти электронӣ самти ҳаракаташро тағйир дода ба як сохтмоне дар маркази Москав бархӯрд. Дар замони ҳамла 3 фурудгоҳи Москав, Внуково, Домодедово ва Шереметьево парвозҳоро мутаваққиф карда буданд. Русия Украинаро масъули ҳамла номидааст. Украина дар ин бора чизе нагуфтааст. Тӯли чанд ҳафтаи ахир Москав ба таври муназзам бо ҳамлаҳои ҳавопаймоҳои бидуни сарнишин мувоҷеҳ мешавад. Додистони вилояти Москав ба таҳқиқи қазияи сӯхтор дар як бозори масолиҳи сохтмонии шаҳри Истра пардохтааст. Сӯхтор дар бозоре ки макони кори муҳоҷирони тоҷик ҳам мебошад, шоми 22 август сар зад ва масоҳати 675 метри мураббаъро фаро гирифт. Талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст, вале ба гуфтаи шоҳидон сӯхтор бисёр фарогир буд ва эҳтимолан сабабаш риоя накардани меъёрҳои бехатарӣ будааст. бинандагони муҳтарам, агар касе дар бораи ин сӯхтор тафсилоти бештар, наворе ва ё аксе дорад, ба Радиои Озодӣ фиристед. дар ҷараёни сафари раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ ба Чин бо ширкатҳои тиҷоратию истеҳсолии маҳаллӣ чандин санади ҳамкорӣ ва созишномаҳо ба маблағи умумии $400 миллион имзо шудааст. Дар ин бора дафтари матбуоти парлумони Тоҷикистон хабар дод. Аз ҷумла ширкати чинии Рунҷаонг Холдинг Груп бо корхонаи Азоти Тоҷикистон дар бораи истеҳсоли карбамид ва бо ширкати Азия Кемикал дар заминаи бунёди корхонаи истеҳсоли карбамид созишнома имзо карданд. Ширкати Авеста Груп бо ширкати чинии Ҷинчуен дар бораи истеҳсоли электромобил дар Тоҷикистон созиша имзо карданд. Ширкатҳои номбурдаро наздик ба доираҳои ҳукумати Тоҷикистон ва шаҳрдорӣ меноманд. ҷузъиёти мавзӯъ дар барномаи ахбори Озодӣ тақдим мешавад. ای هموطنی عزیزتر از جان، ای یوسف امروزین کنعان، بیرون ز وطن چه حال داری؟ بیا و از روزگارت ما را آشنا کن. بینندگان عزیز، اگر شما دور از تاجیکستانید و از نازکی‌های مهاجرت آگاه هستید و می‌خواهید دیگران نیز بدانند، پس این برنامه برای شماست. روزگار مهاجر، مطابق شوی به محیط نو، قصه‌های انسانی و سبق‌های حیاتی. оҷонсии мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон гуфтааст, аз аввали соли ҷорӣ дар сохторҳои давлатии кишвар 44 мавриди фаъолияти якҷояи хешовандонро ошкор кардааст ки бештар ба гуфташ ба соҳаҳои маорифу тандурустӣ тааллуқ доштааст. вале мунаққидон мегӯянд, чунин хулосаҳо бисёр сатҳӣ мебошанд ва ҳолатҳои непотизм, яъне дар якҷо кор кардани хешу табори наздик фаровонтар ва дар сатҳҳои болои бештар мушоҳида мешавад. гузорише дар ин бора дар барномаи ахбор тақдим хоҳад шуд. хадамоти марзбонии Ӯзбекистон мегӯяд ки дар гузаргоҳи марзии Ойбек аз дохили як мошини сабукрав 55 килограмм маводи мухаддир ошкор ва мусодира шудааст. ин гузаргоҳ аз ҷониби Тоҷикистон Фотеҳобод ном дошта дар қаламрави ноҳияи Масчо ҷойгир мебошад. марзбонони Ӯзбекистон гуфтанд, дар дохили баллони газ ва ҳам қуттии бензин беш аз 52 килограмм ҳашиш ва 2 килограмм ҳероин ошкор шудааст. инчунин 920 грамм маводи мухаддири синтетикӣ ҳам ошкор гардидааст. ҷузъиёте аз ин бештар дода намешавад. аз ҷумла маълум нест ки ронандаи мошин шаҳрванди кадом кишвар мебошад. танҳо гуфта шудааст ки ҳодисаи ошкору боздошти ин бори мамнӯъ дар ҳамкорӣ бо кормандони хадамоти амнияти давлатӣ Ӯзбекистон сурат гирифт. низомиён ва мақомот дар Покистон 8 нафареро ки дар дохили як вагончаи сайёри ҳавоӣ дар баландии байни кӯҳҳо дармонда буданд
наҷот доданд. амалиёти наҷот ки бо истифодаи чархболҳо ва курсиҳои сайёр сурат гирифт то шоми 22 август ба анҷом расид ва аз ҷумла 5 кӯдаки 11 то 15 соларо сиҳату саломат берун оварданд. Анварулхақ Қокар, сарпарасти мақоми сарвазири Покистон, хабар дод ки ҳамаи кӯдакон бо муваффақият ва амн наҷот дода шуданд. ӯ дар саҳифаи шабакаи X собиқ твиттераш навишт: кори якҷояи низомиён, наҷотбахшон, маъмурият ва ҳамсокинони маҳаллӣ олиҷаноб анҷом ёфт. 8 сокини ноҳияе дар вилояти Хайбарпахтунхва ки мехостанд бо истифода аз вагончаи ҳавоӣ аз болои дарёе дар минтақаи Баттаграм гузаранд, баъди канда шудани яке аз симҳо дар ҳаво дармонданд. интизори онҳо 15 соат тӯл кашид. баъзе аз кӯдаконе ки дар дохили вагонча дармонда буданд, аз мактаб бармегаштанд. тамоси онҳо бо хонаводаашон тариқи телефони мобил сурат мегирифт. барои аз ҳолати муаллақ дар ҳаво наҷот додани ин гурӯҳи дармондаҳо, наҷотбахшон савори чархбол ба вагонча наздик шуда, аз он ҷо ҳамаро бо навбат берун оварданд. ва акнун қурби асъор барои имрӯз 23 август он гуна ки Бонки Миллии Тоҷикистон таъин кардааст. қурби 1000 рубли русӣ имрӯз 116 сомонию 40 дирам, $1 амрикоӣ 10 сомонию 95 дирам ва €1 11 сомонию 93 дирам аст. ин буд сархати чанд хабари муҳими соат. 4 соат баъд барномаи хабарию таҳлилии ахбори озодӣ тақдим мешавад. рӯз бахайр.